iPhone 16 Pro Max 20000 рубл. Видео то охир тамошо кун, хита мефаҳмонам ки чӣ хел. Инам як камон харидорӣ кардагай. Салому алейкум ака. Салому алейкум. Сази хуби ака, саломатиё хуба нама тараф ака. Ай куҷо омадин ака? Мо ай Москва омадем. Ай Москва зиндаги мекунӣ? Гам нест ака. Як камон телефона гирифтагиян, рассрочка, баннасия гирифтагиян, ай реалнасия худо хоҳад. Ака пешпардохт 20000 рубл кардем, правильно? 20000, бале. Ҳар моҳ чанд қағалт ака? 34000. Телефони iPhone 16 Pro Max свети 3250 гигаш. Агар ки пул надошта бошед чӣ кор кунӣ бояд? Бояд биёй амиҷа банасия бигирӣ. Ки пирашки қатӣ. Гапа надорам ака. Агар шумо данам хеле iPhone ё ки Samsung S25 24 Ultra дар кор бошад, неки сум надошта бошен, метавонед ки ба реалнасия муроҷиат кунед. Рақамҳо ки дар болои экран мебинед, ин рақамҳо просто так мондаг нестанд. Занг бизан информатсияи пурра ай оператор пурсон шав. Ина ака телефонактон, ина бошад договоре ки имзол кардагем ака. Подписчикода чӣ гуфтанин ака? Подписчико бачаҳо ҳамаш туғрия бизане биёй. Мардуми Ҷайҳон Хумсангир ба пеш биёе ин амиҷанда нисият мефурад, мегирӣ мерай. Нархи пирашки.